салом алейкум бародаро. Кемри шаши фурӯшӣ. Соли бароишиш 2019. Сехоша. Ягон ҷо сара пина надора. Биё поли проверкаш кӯ. Поли губкават кардаги хадавоёш чат кияд. Биё дрин мошина нишун те. Ана ки бародаро дрини мошина биё бине кайф кина. Иҷа бе дрин мошина бе. Лифто шабине лифто. Поли бақон қоидаш кардаги. Поли губкават. Охид ягон проблема надора мошин. Биё дрин шабишун те. Ина камера калон. Фақат европекои хеле дора. Ина чувствитель. Чи проблема ки дар мошин шава ина меҷад нишон мета ҳар намуд кемриёшаш надорани хеле чуд. Охи кнопкош любой сарфарош ануме. Биё бубин мошина би ҳаловат бар. Ана бародар салони ақиб шабине. Салони ақиб шабине. Иззат хаби кайф кар. Салон полни кожа, дрнашум те полни салон кожа. Ба тамоми санъат чаёки мошин проблема надора. Ё багаҷа мере мебине, багаҷи мошина. Ана бародаро ки багаҷ ой мекуне бине кайф куне, багаҷа нигоҳ куне. Бача ин тозагӣ аби. Ин соҳиб худаш медуна соҳибаш кияи. Ана ки нигоҳ куне бародаро. Запаскара нигоҳ куне. Диде? Даже ку бовар ки запаскаш истифода бурдагӣ нест. Яби пачка мошин, пачка. Беҳад мошин дар ҳолати хуб қарор дора. Харидори аниқ метуне занг бизане. Бародаро, Кемри 6 беҳад дар ҳолати хуб қарор дора. Ҳамин рақамҳоро дар ҳамин ҷа мемонем. Ба ҳамин рақамҳо занг бизане. Маслиҳат кунед, фақат харидори аниқ занг бизане. Зинда ва сарбаланд бошед.